ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ кардан ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар мухаллиф хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранбуда роҳӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Москва ва заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Россия ва аст хонаҳои заминӣ аз территорияи Душанбе ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аст аз территорияи шаҳри Бохта, территорияи Вахш, Рудакӣ ва территорияи Хуҷанда ҳаст ва аз территорияи Ҳисор ва Ваҳдат ҳам квартира ҳам хона. хоб дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 163 сомони 50 дирҳам. мо бошад навори имрӯзаи худамонро сар мекунем то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Якаи Хуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дига хеле дига компаниё территорияи Кулоб ва дига территория намераванд. дӯстони азиз, дута шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам доранд ки метавонанд ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Якаи Хуб компания боварӣ аст, маълумот ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, аз территорияи Россия дар Орловская област, Ливинская район, территорияи Хобливин, деревня Ретица, обшим ай территорияи Москва, ҳамагӣ 400 километр. барои мақсад дӯстони азиз, барои паспорт кардан, барои прописка гражданство гирифтан яъне осон аст. ин хона як бародари тоҷики хубонад ки срочно пул дар кора бо нархи арзон мефурӯшанд, барое ки личения дорем мега ба ҳам хотир 50 сотиқ замин аст. ба дурук даруни хонаҳош 50 квадрат аст. як намедонам ду дар ё се дар хона аст. 50 сотиқ замин, хоб 50 квадрат даруни хона ва об светчам ҳаст. пеши хона газ ҳаст ки газтона пайваст мекунед. гирдванашта одамо зиндагӣ доранд ва чанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. хона хайр ремонтош средня. агар ки хоҳед зиндагӣ кардан як мақсад ки як 50 000 мақсад як 600 рубл расход мекунед, хона тайёр мешавад. документҳои хона мегӯяд сатфои ай 2015 мегӯяд дар номи соҳибшона ки мақсад ки ҳамин бародари як тоҷик монад ки документош кадагӣ тайёр буда ай 2015 ис. обшума аз территорияи Москва ҳамагӣ 400 километр яъне ки Орловская област, хоб Ливинская район. дӯстони азиз, бо хай маълумотои бештар шамер нархша мегӯяд 220 000 рубл мега бо конкретна арзон мешавад. причинаи фурӯхтан просто мақсад ки тавбат мекунем, бемор дорам мақсад ки тавбат барои лечени сум дар курай. ин ҳамин рақамҳои Россия пайстияни кор мегӯяд ва ин рақамҳо дар WhatsApp ҳам пайваст доранд. шахсоне ки мехаред маълумот занг занед бо арзон мешавад. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ аз Душанбе аз Тоҷикистон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои чоряккорон назди даврӯзаи Зарнисор ва территорияи Ҳисор, яъне ки даврӯзаи Ҳисор ва Зарафшон, кӯчаи Маърифатӣ, ду обшим территорияи сентри Душанбе гӯем мешавад ҷойи беҳтарин. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ. дӯстони азиз, ки хона ин суратҳои пешина ки ҳозир дар тирезаҳош часпондагии тайёра хона, проектҳои нав карди ҳамаш бо ғишти пухта, бехои хона угулош мақсад бо бетон арматур карди мустаҳкам кардагия. 4 сотиқ замин, 4 хона, об свет, як калидор, ванна дурушта, дута падвал ва тагаш ҳамаш кадаги туғрия ки дӯстони азиз ҷошҷои беҳтаринае. дар тирезаҳош ҳамаш часпондагӣ астай. агар ягон духонага квартира аз Душанбе ҳам боша алиш мекунанд. территорияи Душанбе дар ин хона мақсад тарафҳои Зарнисор ва Маърифатӣ дida. кадоми сумкати мегӯяд нархш бардорон ки 300 000 сомонӣ аст, бо савдо мешавад кан карда. кадоме ки ба мақсад духонага дорад аз Душанбе алишам мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои Россия аст ки промои кор мекунад ва дар ин рақамҳошон WhatsApp ҳам
пайваст доранд. Хона мегӯяд қариб ки 90% омода, яъне ки дар тиреза ҳамаш часпондагӣ ҳастай. Камтар ранг бор мекунем, фақат зиндагӣ мекунем. Дар WhatsAppшон нависонем ки дар рақамашон занг занем, нашод сумуш бо муомила ва савдо мешавад. Алиш ба духонага аз Душанбе. Марама тамос гирем. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон аз территорияи Душанбе пойтахт хонаи коттедж. ҳамагӣ 2 сотиқ замин ҳастад ки 14 хона кардага бадон ки хона қарор дорад дар территорияи Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, наздики лаби роҳи Калон. дӯстони азиз, аз роҳи Калон мега ҳамагӣ мегад 100 метр роҳае. خب ҳамагӣ 4 дархонадаги хонаи дуошона аст бадон ки падвал дорад ки 2 та ҳоҷатхона, 2 та баня аз роҳи Калон 100 метр назди бозор ва бештар маълумото мега тариқи телефон. хонамаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст ки фақат метавонӣ зиндагӣ мекунӣ. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон. нархи хона мега 500 тай бо савдо мекунем, мега омада аз пеш бинен, мақсад нашод сумуш мега муомила мекунем. خب این همین دو رقم هست که کدامش کار که در همین رقمشون زنگ زنید خودتون معاملات بیشتر گیرین نشد سومش میگم با سودا میکنم یک تا رقمو میگم خب باید شخصانی که میخرین همین رقمو زنگ زنید. میگذاریم بعد چهارم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر بوخته، شهر قرولتپه، در کوچه میرزا قادیروف 26A، یعنی که پیش بازار فراوان. یک خانه کوارتیر است که در دوم اوشونه قرار دارد، 43 کвадрати метр. در اون شده ممکن دو خانه کدگه یا که دو خانه میکنیم. باب سوی تامین است، حاجت خانه، آشخانه، بانیا، کوخنی، وانه. دوستان عزیز دور خیر ریموش هم ریموتی خوب است. کدام معلومات که شما نفهمیده در رقم‌های صاحبشون زنگ زده با معلومات‌های پورش گیرین. کوارتیر هم میگه نرخش میگه 240,000 سومانی است. با شخصانی که میخرم کنکر خرید باشم میگه ارزان میگه. جوش میگه جای بهترین نزدیکی بازار فراوان و کوچه میرزا قادیروف 26A. دوستان عزیز خیلی معلومات کوارتیر بسیار گفتگی نیست. شخصانی که میخرین مرامت زنگ زنیم و اگر شما در آخر رکلام‌های خانه ها و زمین ها کوارتیر ماشین چیزی که برای فروختن باشد این هم خیلی صورت معلومات شده که ما در ویدیو آینده فروش در رکلام ها میگذاریم. میگذاریم با پنجم خانه فروشی. باز یک خانه فروشی نزدیک ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград. дӯстон азиз 10 минут мега аз 46 мега то дамин мақсад то хонаро обшим ҳамагӣ хоб 10 минут роҳ аст. ай 46 Душанбе ҳамиқа роҳ 10 минута то ҷара. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ бо гӯшти пухта. дар дуруш калидор, кухни, баня ҳамаш мега стили замонавӣ, гидаш маҳкам. Лекин хона харидасан чи хеле коробка аст. мақсад дар треза хар дига проектош мондагӣ аст. ҳуҷҷатош ҳам мега 100%. 4 сотиқ замини роҳона ва 4 дар хона хонаҳои проектҳои навкатӣ. аз мақсад ай 46 Душанбе то хонаро мегад ҳамагӣ 10 минута роҳ аст. нархша мегад 250,000 сомон мега бо арзон мекунем ва шахсоне ки мехарам мегад 80 сомош арзон мекунем. дӯстон азиз дар рӯзаи нав часпондагӣ аст. дар дуни хона кухни баня ва чиш ҳаст. рақамошон аст дар поини видео маромат занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар центри хуҷанда мега сойбуш. маълумотҳои бештар аз соҳибашон наздикии парк ва гостиница детский сад ҳамачи дар наздикии шаҳр. духонага квартира аст ки дар 4 ошӯна қарор дорад, 36 квадрати метр. боб све таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтшам хуб аст. дар пешхона банк, мағоза, хоб парк, гостиница ва детский сад, хоб мактаб, бозор ва театри музей ва дигар чизо мегад ҳаст. ҷош ҷои беҳтарин ва документҳои хонам 100%. хай дӯстоне ки аз хуҷанд бошанд квартира хар ки бошанд маромат ба шумо пешкаш. нархи квартира мега 280 тай бо арзонтар кардан метиҳем ва рақамошон рақамҳои тисел аст кор мекунад. шахсоне ки мехаред ашод сумуш бо муомила дорад. аз шумо хоҳиш ки фақат ба хотири меҳнатои лайкира гузоред ва навори моро имконият бошад падисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, не ки нагуфтаанд ки дар куҷоша имина
узри зиёд ки маълумотҳои пурраша соҳибшон нагуфтиянд. Фақат душанбе гуфтиянд тамом. 6 сотиқ замин аст бардорон ки қариб ки 3 дар хонаҳои времикаи барак аст ки бо болош мақсад ки криша ранги хоб дуюм этаж бури аст. як кама сайн калон аст ва обсо гидаш маҳкам аст ва хона коробка бардорон территорияи душанбе гуфтиянд тамом. ошхона байна дуруша 2 дар хонаи калон ва якта майда қати ошхона байнияш кати. нархш мега 150 та бо арзон мекунад. хай шахсоне ки мехарен занг зада маълумотҳои адреса аниқ када агар барои ки баъзе хонаҳо маълумот шуда неста дигар мо мақсад ки напрестем. нархша мегад мақсад 150 та муомила мекунем. срочта мегад то қасуми холӣ алиш намешад. дӯстони азиз барои шахсоне ки мехарен занг занед. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар пеши магазинои ваҳдат гуфтагад пеши хобрӯпарои аҳмади дониш пеши мағозаҳо ва мактаб масҷид амаш дар наздикииш. духонага квартира аст ки дар 6-ум ошона мансарда қарор дорад. 75 квадрати метр. боб се таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кӯхунӣ термиз дорад. дӯстони азиз шаҳри ваҳдат хоб дар пеши магазинои ваҳдат рӯпарои аҳмад дониш ва мактаб масҷид садиқ мега дар инами пеши хонада яъне пеши квартирада. нархша мега 200 та бо арзон мекунем ва шахсоне ки мехарен инами рақамҳои мегафони соҳиб шунаем. нархш мега 200 та бо савдо мекунем. занг зада мегад мақсад занг занем маслиҳат мекунем мега соҳибшон. хай шахсоне ки аз ваҳдат квартира заказ карда ина баъри шумо квартираи арзон метавонем ки занг занем. дӯстони азиз аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ки лозима дар комментария нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем ва аз шумо хоҳиш дорем ки ҳамин лайкҳоро гузорен дареқ надорен ва селкаи навори моро дар сайтотон падисаш кунем. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар исмоили сомонӣ рӯпарои истгоҳи автобусҳои 3. духонага квартира аст ки дар 4-ум ошона қарор дорад. 40 квадрати метр. боб све таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона байнаи хай ремонтшам ремонти хуба тайёре барои зиндаи кадан. кондитсионери 18 куба дорад. хоб хай дӯстони азиз мебелошам мегад ҳаста иша бо қачур маслиҳат мекунем. хона ҳамаш тайёр аст. хоб райони сомонӣ рӯпарои истигоҳи автобусҳои 3 ремонтш тайёр аст. термиз ва 60 литра термиз аст ва кондитсионери 18 кубам аст яъне ки грей оригинал ша мегад қатиш метием. духонага 4 ошона 40 квадрат. нархи квартира мегад 280 та мегад соҳибаш бо ягон сум муомила мекунем. ҳар шахсоне ки агар харидор бошанд ягон маълумотш агар нафаҳмида бошанд ин ҳами рақамҳои мегафони соҳиб шунаем метавонем занг зада маълумотҳои пурра ва аниқша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки инашам қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қорғонтепа рӯпарои дурахшон бинои 6 ошона. сехонага квартира аст ки дар 5-ум ошона қарор дорад. 63 квадрати метр. боб се таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кӯхунӣ дорад. дӯстони азиз ремонт дорад. кӯхни гарнитур прижок як люстраҳо меистанд яъне ки кӯхни гарнитур амихе чизо қати люстро иёш места. хай дигар маълумотша мега рӯпарои дурахшон. дом 6 этажа яъне ки дар 5-умаш квартира қарор дорад. хона ремонтҳои беҳтарин ҳамаш шуда аст ва ҷошам ҷои беҳниҳоят хуб ҳамаи самт рафта мешавад. сентри душанбе яъне ки сентри шаҳри бухтарда. нархша мега 315 мегем бо муомила мекунанд. нашуд нархша мега омада бинен савдо мекунанд ки нархи квартира 315 000 сомон. ин ҳами рақамҳои тисели соҳиб шунаи шахсоне ки мехарен маромад тамос гирем. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати уртабуз шараки шарора. дӯстон азиз ҳамагӣ 4 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардага ки хонаи времика барои зиндагӣ тайёр аст. хай бо бештар маълумотша мегирем. бо якта ошхона ҳаммом ва ҳоҷатхона мега дорад. харидори аниқ боша мегад срочна мега сум дар кори арзон карда метием. нархи хона мегад 85 000 сомонӣ аст баъдрон бо шахсоне ки мехаранд арзон мекунем не ки илтимос мегад одамони коргарем беҳуда занг назанем фақат одамони харидор. ин ҳами рақамҳо мегафон шуда кор мекунанд шахсоне ки мехарен маромад занг занем. дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон.